ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали кӯчақанд хуш омадед. чуноне ваъда карда будам тарзи таҳияи шакароби чормағзӣ ва чун ҳамеша тарзи таҳияи худамро пешниҳоди шумо мекунам, умедворам ки писандатон меояд ва каме маълумот дар бораи шакароб. барои шакароб ман фатири равғанин тайёр мекунам. барои ин як завола хамири расидаро канда мепартоям, ҳамон гуна ки дар намор мебинед, ва ба он ним пиёла оби гарм, ним пиёла равған, каме намак ва ним коса орд меандозам ва хамирро дубора мехелам, завола мегирам ва мегузорам ним соат дам гирад. ин корро ба хотири он мекунам ки фатир бисёр резонак ва хеле хушмазза мешавад. таъмаш ба таъми фатири танӯрӣ наздик мешавад ва медонед ки дар шакароб агар нон мулоим бошад ва одатан ки шакаробро бо фатири сангак мекунанд, вале дар тафтон фатири сангак он қадар хушмазза намеояд. барои ҳамин ман аз фатири равғанин истифода мекунам ва барои шакароб хеле ҳамин фатир хушмазза мешавад. шакаробро аз қадим дар табақи чӯбӣ тайёр мекарданд ва ҳатман барои омода карданаш аз санг истифода мекунанд ва ин санг ана ҳамин гуна бояд санги гирд кулула бошад. ин сангро ман аз дарё гирифтам. сангро тоза шуста бо оби ҷӯшомада, табақро низ ба сараввал ба табақ чормағзро меандозем. инҷо тақрибан 200 грамм чормағз аст, бештарам гиред мешавад. ва чормағзро барои чӣ аввал дар табақ майда мекунем? ба хотири оне ки тамоми мазза ва анамон равған ва хушбӯии чормағз ба тамоми табақ паҳн мешавад ва дар вақти хӯрдан маззаи хуши анамин чормағз ҳама вақт ҳис мешавад. ва чормағзро ҳам аз ҳад хурд намекунем, ба ҳамон андоза хурд мекунем, мекубем ки дар вақти хӯрдан дар зери дандон ҳис шавад ва ҳоло канор мегузорем. чормағзи куфташударо ба як канори табақ мегирем ва ба табақ пиёзу кабутӣ меандозем. 2 дона пиёз ва 2 банча кабутӣ. анамин сабза ҳар намуде ки худатон дӯст медоред метавонед илова кунед. ва ба он 1 қошуқча намак андохтам ман ва баъдан бо санг анамин пиёзу кабутиро ҳам мекубем. ва сабаби шакароб ном гирифтани ин таом дар 2 чиз аст. аввалан он ки вақте ки ана ҳамин пиёзу кабутиро мекубем то ки шира барорад, обе ки шира мебарорад талх аст. баъдан вақте ки ба он оби ҷӯшомада истода мерезем, оби ҷӯшомада талхии анамин пиёзу кабутиро мегирад ва обаш ширин мешавад. ба ҳамин далели дигараш ин аст ки мо таоми дигар дорем бо номи тезакоб. айнан ҳамин чиз аст, танҳо дар он қаламфур меандозанд. ва акнун шира баровард. ҳамин ки дидем ки пиёзу кабутӣ шира баровардан, анам чӣ хеле ки дар навор мебинед, дигар намекубем. аз ҳад зиёд ҳам бикубем, боз шакароб талх мешавад. яъне ана ҳамин дараҷа кофӣ ҳаст. ва дар қадим аз санг истифода мекардан. имрӯз метавонед аз блендер истифода кунед, вале ман бо ҳамон усули қадима кардам ва дигар аз санг истифода намекунем. ва ҳамаи пиёзу кабутиву чормағзро хуб омехта мекунем то якҷо махлут шаванд. ҳамаро якҷо мекунем, ҳамин гуна ки дар навор мебинед ва бинед чӣ қадар ранги зебо ва як бӯи хуш дорад. ва ман ҳозир маскаро дар рӯи оташ мегузорам. акнун чакаро илова мекунем. инҷо 300 грамм чака ҳаст. чакаро хуб тагуру мекунем ва бо оби ҷӯшомада истода, ҳатман оби ҷӯшомада истода бошад, онро ҳал мекунем ва обро кам илова мекунем то чака набурад ва хуб омехта мекунем ва ғафсияшро нигоҳ мекунем. масалан ҳозир камтар ғафстар аст, ман боз ба он об илова мекунам ва аз шир камтар ғафс бошад хуб мешавад. ва фатири майда кардаи гармро ба шакароб меандозем ва онро бо кафгир кафк мезанем. ин ҳатман аст то шираи хушмазза кунад. ва агар нон мулоим бошад он қадар хуб намеояд. барои ҳамин аз фатири сангак истифода мекунам ва бо равғани зард аз болояш мекунем. шумо метавонед зағир ҳам гиред, вале аз сабабе ки кӯдакони ман намехӯрад ман намекунам. ва бо сабзаҷот ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред оро бидеҳед.